ози ҳамин история ки пеш ҳамин мондум як милисои рус як нафара дубинкашаб кардесияну дар замин ховуш кардиян меган дастота бардор вале фурсатеш наметаҳанд ки ҳамун дастоша сини боло куна бо задесиянаш дубинка қатӣ дар бори ҳамин бисёро гуфтанд ки гап зан бародарои азиз ин ҳодиса 2 сол пеш дар Благовещенский Россия шидагиай ҳамун нафаре ки дар замин хобай вай шаҳрванди тоҷикистони худмон нест шаҳрванди ингушияй ози ман маълумоти пурраша ай канали многонационали телеграм группаи ҳамин русои худшон мегузорум дар ҳамин историям бо бинем пурра маълумотш дар ҳамуҷа ҳастай вале дар бораи ҳамин қазия чӣ гуфтанем дар ҳақиқат як кори номардиай тарафи ҳамин кормандои милитсияи ҳамин Россия последнее время